گم شدن مرد 46 ساله شهروند تاجیکستان در فدراسیای روسیه. توکسانов فرهاد болтоевич соли таваллудаш 1976 дар деҳаи булакдашти ноҳияи темурмалики вилояти хатлон мебошад. мегӯянд аз рӯзи 9 июни соли 2022 ба кӯча баромаду ғайб задааст ва то имрӯз аз ӯ ҳеҷ хабар ва дараке нест. ёру дӯстон бародарони ӯ дар газетаҳо чоп карданд ва эълонҳо дар кӯчаҳои федератсияи русия пахш карданд. дӯстони азиз, мегӯянд ки аҳлу оила, фарзандҳо дар ҳолати хеле баде қарор доранд ва аз мову шумо хоҳиш карданд то ин ки ин наворро ба сомонаҳои иҷтимоии худ гузорем. ва ман низ аз шумо хоҳиш мекунам, аз мову шумо чизе намеравад, танҳо ба ёру дӯстони худ паҳн мекунем ва аз онҳо низ хоҳиш мекунем ки ин наворро ба дигарон бирасонанд. шояд бо кӯмаки мову шумо ин нафарро касе дида бошаду баъдан хабарро ва хабари хубро расонад. иншоаллоҳ агар номурда бошад, инро зинда меёбем. албатта кӯмак кардан ин коре ҳаст ки беҳ аз оне ки миллионҳо мо ба роҳи ҳақ хайр мекунем. кӯмак кардан ин ҳам болотарин вазифаи шаҳрвандӣ ва хайре ҳисобида мешавад. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. дӯстони азиз, то ҳадди имкон наворро паҳн кунед ва дар ҳаққи гумшудагон дуои хайр кунед.